Ассалому алейкум дӯстони гиромӣ, мардуми ютуб, подписчикои Саудо ТВ. Ҳама каса созен хубен. Числа 8 сентябри соли 2025 сол шумо дар канали Саудо ТВ ҳастед. Айни ҳол дӯстон, мо дар ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград, гардиши Ленинград ҳама ҷа қарор дорем. бачаи азиз, видеоро бо диққат тамошо кунем. Беҳтарин хона шид, квартираи зур, ҳамин доми мо, доми 9 этажа, хонаи мо дар 6 этаж қарор дорад, иборат аз 2 блок. бачаи азиз, хулас видеоро тамошо мекунем. адресоро гӯш кунед бачаи азиз. ҳамин тарафи ки мо видео кестем, маршрути 41, 45, 48, автобуси 27, ҳамин тарафо. Як остановка боло, конечкаи маршрути 41 бачаи азиз. роҳ ба тарафи Ленинский район мешава. мо аз мост 46 омадем бачаи азиз. мегӯям ки дар Ленинский район, дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши фабрика Ленинград, коллеҷи тиббӣ ҳастай, мактаб, садиқ, ҳамаш ҳаст. Болотарак мактаби 15, коллеҷи тиббӣ, поликлиника, где-то 100 метр у тараф. омадем аз мост 46, мерем тарафи Ленинский район. дом мимо бачаи азиз, иборат аз 2 блок, 9 этажа, хона дар 6 этаж. адресоро фикр мекунем фаҳмидем бачаҳо. мерем тарафи хона. видеоро фақат тамошо кунед, сабр карда. дар видео лайк бонем бачаҳо азиз, дар канал обуна шавед, фикротонро комментария кунед. рақамҳои соҳибхона дар рӯи экран мебурояд. оиди ҳамин квартира боз маълумоти параша бигирен. тарафи хона мерем бачаҳо азиз. хоб дӯстони азиз, мо дар 6 этаж қарор дорем. дидестем бачаҳо, аз сабабе ки дом пурра тайёр нестай. баъзе одамо мисол хонаҳошона ремонт карда даромада зиндагӣ доранд, баъзеҳо ҳоли пурра ба анҷом расонда неста. аз ҳамон сабаб светоша ҳоли нагзаронам бачаҳо азиз. хулас дохили хонаро тамошо мекунем бачаҳо. иҷа калидорчаш 3/2. дӯстони азиз, ду дар хона масоҳати 50 квадратный метр. як хонаи 5/4, як хонаи 6/4. аввал хонаро мебинем. ина хонаи якуми мо, хонаи 5/4. ина меҳолат кардагӣ. ремонтош просто зури бад. беҳтарин ремонт. барои зиндагӣ кардан тапа тайёрак. ина марамат. нархи зур. бо хеле ремонти беҳтарин, ремонти замонавӣ. видеоро тамошо кунед. кадом ҳолат қарор дорад. хонаи 5/4. ина дарошон ба сифат. иҷа бошад дуюм хона 6/4 бачаҳо азиз. хонаи 6/4. одамое ки мақсад аз тарафҳои ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград хона хостем, ина варианти беҳтарин тавсиятон метиҳем. бинен, тамошо кунен, бигиренш. 6/4. иҷа боша бачаҳо азиз кухниш. масалаи кухниш инами ҳолат кардагӣ. аз тиреза прямо берна тамошо мекунем. иҷа гардиши Ленинград. тараф бачаҳо азиз, роҳ ба сӯи коллеҷ мешава, мактаби 15 мешава. даромадгоҳи аз мост 46 мешава. ин тараф роҳ ба сӯи ноҳияи Рӯдакӣ. доми сари роҳ бачаҳо азиз. ин ҳамин ҳолат. мерем тарафи ҳоҷатхона ва баня. бисёри одамо ҳамихели вариант мехоҳанд, мақсад ҳоҷатхонаву баняш адден боша. баъдиш ина қисмати душ. ин ҳолат.
қисмати аслии кор бачи азиз. Нархи хона 50 квадрат метр кухни, баня, ҳоҷатхона отдельни, ду хона 385,000 сомонӣ ки бо аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кардан худо хоҳад арзонтон мекунам. 385,000. баъдан дӯстон таги комментария соҳибхона жад мекунам. нархи хона ба худ арзанда ҳаст ё ин ки нестай? ҳатман ва ҳатман фикротона нависонда монед. лайкора гузоред, дар канал обуна шавед, шояд ягон хона аз канали Саудо ТВ бигирем. Зинда бошед дӯстон. раҳмат ки моро тамошо мекунед. числа 8 сентябри соли 2025 Саудо ТВ бо шумо.